салом алайкум ба кулли бинандагони банда. Инак бибинед ки ман дар дарни қафас истодаам ва бо дархости ҷониби Тоҷикистон, аниқтараш бо дархости сардори риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар минтақа ва ноҳияи Рашт Саидзода Маҳмад Саид Борон маро дар шаҳри Берёзоваи Ханти-Мансийский округи Федератсияи Россия боздошт карданд ва мехоҳанд ки ба Тоҷикистон истирдодам кунанд. соати 16 ба вақти маҳаллии имрӯз 24 июни 2023 ман дар суд қарор дорам ва бояд ки суд масъалаи манро бинад ва чӣ будани корро бинад ва мехоҳанд ки манро ба Тоҷикистон истирдод кунанд. чӣ мешавад ман намедонам ва умедворам ки дар ин процесс суд манро истирдод намекунад ва ба ҳабс мегиранд. аз ҳамаи организатсияҳои доир ба ҳуқуқи инсон ва аз ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон ва аз кулли адвокатҳо ва ҳуқуқдонҳо ва ҳуқуқшиносои Федератсияи Россия ва Тоҷикистон ва байналмилалӣ хоҳиш мекунам ки маро дастгирӣ кунанд, зеро ман ягон ҷиноят содир кардагӣ нестам ва барои ҷинояти содир накарда ман намехоҳам ки дар Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шавам, зеро як бор манро бо ҳамин парвандаи сохта ба 5 соли зиндон маҳкум карда будам ва баъдан дар асоси қонуни афв озод шудам. инак бори дуюм аст ки ин ҷиноятро нисбати ман содир мекунанд. ин ҷиноят аст, инсонро бегуноҳ вай карданд. рости гап ман адвокат омад дид айбномае ки нисбати ман эълон карданд, хонд, хандаш омад, гӯи чӣ шармандагист, ин чӣ беобрӯгарист дар Тоҷикистон ки як инсоне ки ҷабрдида ва ба чишм надидаст онро нисбати вай айб эълон мекунанд ва ҷинояткор мехонанд ва дархости истирдодашро мекунанд. аз ҳамин лиҳоз аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, аз организатсия Human Rights Watch, аз хонаи озодӣ ва аз дигар организатсияҳои ҳуқуқи инсон, дифоъ аз ҳуқуқи инсон, аз ҳамаи ҳуқуқдонҳо хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунанд то ман ба Тоҷикистон истирдод нашавам ва дар Русия ё дар дигар давлати дунё монам ҳамчун паноҳандаи сиёсӣ манро қабул кунанд ва ба Тоҷикистон истирдод нашавам. ба диққататон ташаккур. худо ба ҳамроҳ. як чиз дигар ногуфтанам ин ки баъд аз оне ки бародарзодаи ман Худро Алирезоро ба қатл расондам ва прокурори ноҳияи Рашту сардори РВКД ва дигар кормандони дахлдори ноҳияи Рашт аз қотилон пӯл гирифта ва онҳоро озод намуданд ва ман талабу дархости боздошт ва ба ҷавобгарӣ кашидани онҳоро бисёр кардам ва ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мактуб нависам. ин чиз ба прокурор ва милитсияи ноҳияи Рашт хуш наомад ва нисбати ман ҳамин корро, ҳамин парвандаи сохтаро вай кардам, оғоз кардам ва инак ҳамин корро бурда истодам. ҳама ин як вай аст. мехоҳанд ки аз ман қасос бигиранд ва маро ба ҷавобгарии ҷиноӣ бикашанд ва ба тӯҳмат ва солҳои дароз равонаи зиндон кунанд. сабабаш ин ҳамин чиз аст, дигар ягон сабаб надорам.